Kök Sultan. Чанд сум? Kök Sultan 10 сум. Ин 3 сум. Ин 4 сум, 4 сум. Бодиринг 4 сум, а? Бодиринг 4 сум. Помидор. Помидор 17 сум. Себ чӣ? Себ 10 сум. Инаш чанд сум? Инаш 14 сум. Банан чанд? Банан 5 сум. Фақат рост шуд. Ин чанд сум? Ин 20 сум. 20 сум деген 10 сум, 10 сум. Дони банан чанд сум? Дони банан 5 сум. Помидор чанд сум? Помидор 17 сум. Хӯрок. Хӯрок банчикаш 5 сум, ин банчаш 5 сум. Бодиринг. Бодиринг 4 сум. Ин гулкарам. Гулкарам 4 сум. Кило. Кило 35 сум. Ин чи лимон чанд сум? Лимон ми? Донаш 5 сум. Зардолу чи? Зардолу. Зардолу ми? 10 сум. Кило чанд? Аҳа, рост. 35 сум. Кило 35 сум. Ина чанд ҳамин? Алло. Клубник. 13 сум. Зардолу. 14 сум. Болгарский. А? Ин чанд сум? Не, эй, чё? 3, 15 сум. Лимон чанд сум? 5 сум. Зелень сета як сум, а? Дута як сум. Бодиринг 5 сум. Себ чанд сум? 12. Инаш 10. Помидор 18. Арзон шудааст ку, а? Клубник чанд сум? 11, поён 12. Инаш 12. Инаш чӣ ба арзон? Карам чанд сум? 3. Карам чанд сум? 3 сум, 3. Килош 3 сум, а? Биринҷ 8 сум, а? Мандарин чанд сум? 15 сум. Биринҷ чанд сум? 8 Дивзира, а? Чеснок чанд сум? 25. Нахуд чӣ? 13, 10, 2. Нахуди куҷо? Нахуд 13 сум, нахуди фаро. Хурут чанд сум? 35. 35. Хуруди куҷо? Чака чанд сум? Килош, а? Зардолу чанд сум? 10 сум. 12 нешта ку? коғазҳои ҳар чиз омода аст. 12 ин мени клубник. И кӯчари помидор чанд сум? А? Кадом сорташа, куҷо сурат гирифти, кадом сорта? Мани чӣ хел сорт манами? Ин королевский. Чанд сум? 50 таш 5 суми аст, 50 таш 8 суми ҳаст. 50 донаш 5 суми, 50 дона 8 суми, а? Помидор. Ин чӣ на? Ин гулкарам. 54 сум. Гулкарам? Гулкарам ё Гулкарам. Чанд сум? 5 караги 4 сум. Бо чӣ? Ин чӣ болгар? Болгар. Ин чанд сум? 5 3 5 10 сум. 3 5 10 сум. Ин чанд сум? Помидора ина? 4 сум 5. Рево чанд сум? Чанд сум? Чанд? Рево. 2 сум дастиш, а? Ҳасан.